ё агар нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан запретошон кушода шуда ё ин ки не ба маблағи 500 000 рубл. Як моҳ муҳлат додан ба тамоми муҳоҷирон ки ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. Агар нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан аз кадом шаҳри Русия запрет доранд, ё агар нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан запретошон кушода шуда ё ин ки не, дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, проверкаи аниқ мекуна ва ҷавобша ба шумо мега. Хоб тамошобинони азизу гиромӣ қадр, оиди як хабари нав барои нафарҳое ки мехоҳанд шаҳрвандии Русияра дастрас кунанд гап мезанем ва баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайк монед. Назорати қабули хориҷиҳо ба шаҳрвандии Русия пурзуртар карда мешавад. Зимни додани шиносномаи Русия ба хориҷиҳо бояд масъалаи тағйири маълумоти аввалияашон ва ҳамчунин мавҷудияти мамнуъияти вуруд санҷида шавад. Вазири корҳои дохилии Федератсияи Русия ки назорат аз болои қабули шаҳрвандони хориҷӣ ба шаҳрвандӣ пурзуртар кашавад, дар ин масъала қайд намуда гуфт. Яъне ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дар Федератсияи Русия қарор дошт, бо баъзе аз сабабҳо агар ки аз Федератсияи Русия депортатсияш мекунанд ва баъдан ному фамилияша иваз мекунаву боз вориди Россия мешава, дар ҳамин ҳолат агар ки ҳуҷҷатҳои худша пешниҳод кунад барои гирифтани шаҳрвандии Русия, махсус барои ана ҳамин гуна нафар гуфтанд ки назорат пурзур карда шавад. Дар ҳолате ки ному насаб иваз карда мешавад ва бори дуюм ба Русия дохил мешава шаҳрванди хориҷиву ҳуҷҷатҳои худша барои дастрас намудани паспорти российский пешниҳод мекунад, дар ин ҳолат гуфтанд ки ҷарима таъин карда мешавад нисбати шаҳрванди хориҷӣ ба маблағи 500 000 рубл. Ва ҳамчунин гуфтанд ки шаҳрвандони хориҷӣ ба шаҳрвандии Русия инчунин ҳангоми додани санади иқомати муваққатӣ ва иҷозатномаи будубош дар робита ба тағйири маълумотномаи аввалия ва мавҷудияти мамнуъиятҳои вуруд ба кишвар бояд пурзур карда шавад ва ҳуҷҷатҳои муҳоҷирон низ тафтиш карда шавад. Аз ҷумла нафарҳое ки пешниҳод мекунанд ҳуҷҷатҳои худшона барои гирифтани паспорти российскӣ гуфтанд ки назорат кунанд ҳар як муҳоҷире ки дар Федератсияи Русия вақте ки қарор дорад қонуни будубош дошта бошад. Яъне ки ҳуҷҷатҳои зарурӣ барои муҳоҷирон аз ҷумла регистратсия ва патента доштанша дар назар доранд. Ба гуфтаи вазир гуфта мешавад ки барои муайян кардани шахсоне ки аз сабти изи ангуш ва аксбардорӣ саркашӣ мекунанд, чораҳои иловагӣ бояд андешида шавад. Дар ҳолате ки шумо пешниҳод мекунед ҳуҷҷатҳои худтона барои гирифтани паспорти российскӣ, шуморо мисол расм мегиранд ва отпечатки пальцем мегиранд. Дар ҳамин ҳолат шумо агар саркашӣ кунед, бо нисбати игуна нафарҳо чораҳои зарурӣ андешида мешавад. Ва фаромӯш накунед тамошобинони азизу гиромӣ қадр ки 26 октябри соли 2023 чандин тағйиротҳои нав барои гирифтани шаҳрвандии Русияи шаҳрвандии хориҷиҳо пешниҳод карда шуд дар қонунгузорӣ ва гуфтанд ки чанд намуд мақсад иловагӣ барои гирифтани шаҳрвандии Русия метавонанд шаҳрвандони хориҷӣ дастрас намоянд. Дар ин бора мо якчанд пеш видео карда гуфта будем оиди тағйиротҳое ки 26 октябр ворид шудагӣ буд ва айни ҳол боз дар мавзӯи гирифтани шаҳрвандии Русия чизҳое ки мо номбар кардему дар мавзӯш гап задем, ана ҳамин назоратҳо пурзуртар карда мешавад. Хоб тамошобинони азизу гиромӣ қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳое ки равон кардагиен ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунем. Ширкати Шифофармо дороҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. Инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. Як кас навишонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Штрафи транспорти метрора наспорӣ чӣ меган? Дар ҳолате ки шаҳрванди хориҷӣ дар Федератсияи Русия дар як сол зиёда аз сета административни правонарушения мекунад, номаш дар рӯйхати сиёҳ ворид мешавад ва нафарҳое ки номшон дар рӯйхати сиёҳ ворид мешавад бо тариқи автоматӣ запретшон мемонанд. Яъне ки ана ҳамин наспоридани ҷаримаи метро ва дигар ҷаримаҳо и административни правонарушения ба ҳисоб меравад. Гадоев нависонда: ассалому алайкум ака, мо патенти Новосибирск дорем. Москва мерем, як мефаҳмоден ака, пешакӣ раҳмат.
дар ҳолате ки шумо дар кадом шаҳри Русия кору фаъолият мекунед ё зиндагонӣ мекунед, бояд регистратсия ва патенти шумо аз ҳамун шаҳре ки қарор доред аз ҳамунҷа дастрас шидагӣ бошад. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум, ака финал чӣ шид, гузарондем ё ин ки не? бале бародарои азиз, имрӯз пага як ҳафта мешавад ки мо финала гузаронем ва видеош дар канал сахранид ҳастад. Нафарҳое ки тамошо кардагӣ нестед метавонед роин тамошо кунед ва оиди тақсим кардани призо мо ҳаррӯза видеоҳоша дар телеграм партофтесем. Як кас нависонда ака мехостам фаҳмам, ҳамаи одамои неофициально кор мекунанд, патентошон аннулировать шидан ё ин ки не? Пешакӣ раҳмат. баъди тағйиротҳои наве ки оиди гирифтани патент ва трудовой договор шурӯъ шид дар Федератсияи Русия, як моҳ муҳлат додан ба тамоми муҳоҷирон ки мақсад уведомлит кунанд ҳамун трудовой договори худшона ва патенти худшона. дар ҳолате ки уведомление равон намекунанд ба МВД Русия, баъд гуфтанд ки патентҳо аннулировать карда мешавад ва ҳозир баъди тағйиротҳои нав ворид шидан як моҳ гузаштагӣ нестай ва фикр мекунам патенти ҳеҷ кароли аннулировать накардем. Як кас нависонда ассалому алайкум ака, оиди бекор кардани акди никоҳ камтар мефаҳмодем ва оиди маскуну алимент аз назари қонун. طبق قانونگذاری جمهوری تاجیکستان به نظر بگیریم اگر وقتی که شما عریضه پیشنهاد میکنین با سود جای زیستان برای بیکار کردن عقد نکاح، در حال عقد نکاح شما بیکار کردن نمیشود. طبق قانونگذاری از 3 ماه تا 6 ماه مهلت میتیان و این مهلت آشتیشوی نام دارد. در حالتی که بعدی با آخر رسیدن مهلت هر دو طرفین در یک فکر و خلاصه باشند، عقد نکاح بیکار کرده میشود. و در حالتی که اگر فرزند باشد در زندگی مثال به خاطر فرزند وقتی که پدر توانایی داشته باشه میتونه که مسکون کنه تنها به خاطر فرزند. و در موضوع الیمنت ستانیدن در حالتی که پدر شرایط داره یا که نداره مقصد عهده‌دار هست که با فرزند خودش الیمنت پرداخت کنه. یک کس نویسنده اکاجان کی اوف میشود. در موضوع اوف کردن شهروندان خارجی یگان چی گفته شدگی نیست، یعنی که پیشنهادها شدگی هست یا خلاصه انیق شدگی نیست. این چیزا پرزیدنت فدراسیای روسیه مقصد قانون که قبول کرد تصدیق کرد بعدا انیق میشود که کی اوف میشود و کدام گروه مهاجران اوف کرده میشوند. تماشاگران عزیز و گرامی قدر ویدیو را جمع‌بست میکنیم تا نوارهای دیگر خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد.